ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 13 апрели соли 2022 1000 рубл 150 сомониву 50 дирам бо курси давлатӣ ва 156 сомониву 50 дирам бо курси интиқолӣ маблағ, $100 1250 сомонӣ. дар имрӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо ҳамагӣ аз 75 000 сомонӣ сар мешаванд. хона бо нархи 125 000 сомонӣ ҳаст. хона бо нархи 145 000 сомонӣ аз шаҳри Душанбе ҳастак. хонаи иҷораам ҳаст. хулас вариантҳои хуб бениҳоят бисёр мебошанд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама дар WhatsApp ёин ки мо сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар корхонаам доштагӣ бошед, марҳамат муроҷиат кунед. агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хеле хона шумо дар курай. бисёри бад гап намезанем, рафтем. дӯстони азиз, агар ба шумо битони аълосифат ва бо нархи дастрас лозим бошад, пас ба шумо корхонаеро тавсия метиҳем ки битони аълосифат аз марка 150 то марка 350 дошта бо нархҳои арзон мефурӯшанд. 24 соат кор мекунанд. доставка даруни шаҳр аз 12 кӯб боло ройгон мебошад. як занги телефонӣ аз шумо бурда расонидан аз мо. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. WhatsApp, имо, Viber доранд. марҳамат дӯстони азиз, канали Dom TJ тавсия метиҳад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонага бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 3 ошона иборат мебошад. хона ремонт дорад ва қарор аст дар Гипразем то бозори Деҳқона, яъне то бозори Гипразема 7 минут мебошад пиёда. нархаш 200 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ва дӯстони азиз, сари ҳар як метри квадратиш 6600 сомонӣ меғалтад хариб. фикр мекунам нархи камтар баландтарай. барои ҳамин агар тонен савдо карда бад харед. хонаи фурӯшӣ дар раҳи Душанбе Ваҳдат дар Нефтяник қарор дорад. 6 сотиқ замин, документош ҳамаш ҳастак. нархаш бошад $6000 мебошад. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. рақамҳои 1793 WhatsApp дорам. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Кулмунда. 2.5 сотиқ замин, 3 дар хона, як хонаи бараки 6x3 дорад. ремонт миёна об ва свет ҳастак. ҳуҷҷатош техпаспорт дорад. гирди хона маҳкам мебошад. ҳоҷатхона, ҳамомуш замонавия, қарибижда баъница, мактаб, стадиони калон ҳаст. нархаш 230 000 сомонӣ. боз арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ гап занем. дӯстони азиз, аз шаҳри Ҳисор боз хонаи фурӯшӣ ҳастак. камтар пас нишон медем. ҳатман то охира тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар якум Советский. духонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар чорум ошонаи бинои советӣ. худи дом 4 этажа кирпични мебошад. советӣ. ремонт надорад, лекин ҷои хубай. хонаҳо дарун ба дарун, туалет, ванна якҷоя, об, свет, канализатсияи шаҳрӣ. ҳуҷҷатош 100%. нархаш бошад 305 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аниқтараш бигем дӯстони азиз, ин рақамҳои риэлтор мебошад. боз дигар вариантҳоям доранд. барои ҳамин марҳамат метавонед муроҷиат кунед. WhatsApp ҳам дорам. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. 6 сотиқ замин, атрофаш маҳкам дару дароза кардагӣ. ҳавлӣ бо оби полезӣ ва оби водопровод, роҳ, свет, хулас ҳама чиз қати 100% таъмин аст. хона аз 2 ошона иборат буда, аз ҳамин якум этажаш нопурра сохтагӣ ва бо тамоми шароиташ зиндагӣ кардан мумкин. як то таххона дорад 3.5 ба 6.5. боқимонда ошонаи якум ва ошонаи дуюмро сохтан дар кор. дар суратҳо маълум аст, марҳамат дида метавонед.
ҳавлӣ ҳуҷҷатҳош 100% дар наздикии хона мактаби миёна ва мактаби президентӣ қарор доранд. Магазин, заправка, масҷид, поликлиника, стадиони калони шаҳри Ҳисор мавҷуд ҳастанд. Нархаш 680 000 сомонӣ, доллар ва рубл дар рӯи экран боз муомила дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, WhatsApp доранд. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Бостон. 6 сотиқ замин, 4 дар хона, ҳамому калидор, дарунуждаи подвал ҳам дорад. Времянка ҳам дорад, як хона, як ошхона, як ҳамоми дарунӣ, аловхона, туалет, дарахтони мевадиҳанда дорад. Документош 100%. нархаш дӯстони азиз 150 000 сомонӣ боз муомила мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, WhatsApp дорам. хотиррасон мекунем ки аз шаҳри Ваҳдат боз як хонаи дигар ҳаст. хонаи заминӣ дар шаҳри Душанбе, 3.5 сотиқ замин, наздикии бозори нав, мактаби 62, садик, масҷид қарор дорад. об ва свет ҳама вақта мебошад. централни канализатсия ҳастак, бо маслиҳати хуб фурӯхта мешавад. нархаш 21 000 доллар. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Телмон. хона аз 10 сотиқ замин иборат мебошад. 2 ошёна, 6 дар хона, 4 такхона дорад. ҳамом, кухни дар дарунаш. об ва свет доимӣ, документош ҳамаш 100%. нархи ҳавлӣ бошад 730 000 сомонӣ. доллар ва рубл дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 5276 мебошанд, WhatsApp доранд. аз номи канали Dom DJ гап занем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восе, ҷамоати Абдиавазов. хона иборат аз 3 ҳуҷра, як подвал, коридор, баня дар дарунаш мебошад. замини хона 8 сотиқ, фундаментҳои гирди участка рехтагӣ. хона карорка мебошад, лекин ҳуҷҷат дорад. боз мешавад ки кришашдам абшиват карда хунакнӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. об, свет ҳастак, кӯчада ҳамсояҳо барвақтина зиндагӣ доранд. нархи хона ҳамагӣ 150 000 сомонӣ. дӯстони азиз, боз савдо мешавад. барои 8 сотиқ замин фикр мекунам нархи нағзай. марҳамат. аз номи канали Dom DJ гап занем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, ҳозир пешкаши шумо дута ҳавлӣ мекунем. якаш фурӯшиай, дигариш ба иҷора супорида мешавад. ҳар душ аз як одам мебошад ва ҳар дуи ҳавлия мо видеообзорша дорем, яъне навори алоҳидааш ҳастак. дар комментария ссилкашона мемонам. марҳамат, кадомеда интереснияй дар омада тамошо кунем. якум ҳавли дӯстони азиз 4 сотиқ замин мебошад. 4 дар хона дорад. масоҳати умумӣ 100 метри квадратӣ мебошад. техпаспорт ҳастак, таъмири бениҳоят хуб дорад. қарор аст дар ноҳияи Шомасур, маҳаллаи Южнӣ. нархаш 900 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, WhatsApp дорад. дуюм ҳавлӣ бошад, ба иҷора супорида мешавад. 8 сотиқ замин, 3 дар хона, боз склади 60 квадрата дорад, яъне 60 метри квадратӣ. хонаҳо таъмир доранд. хотиррасон мекунем ки ҳар дуи ҳавлӣ бо свет ва об таъмин ҳастанд. ин чиз умуман мушкилӣ нест. ҳармоҳа пардохти ҳамин ҳавлӣ 2500 сомонӣ мебошад. ба моҳлати дароз супорида мешавад. рақамҳои соҳиби ҳар ду ҳавлӣ дар рӯи экран, WhatsApp доранд. аз номи канали Dom DJ гап занем. агар хоҳед маълумоти зиёдтар гирем, дар комментария навори алоҳидаи ҳар дуи ҳавлиро мемонам. марҳамат, дар омада тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар гардиши аэропорт, назди чордома ва супермаркети Шоҳмансур. сехонага бо масоҳати 80 метри квадратӣ дар 7 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 14 ошёна иборат мебошад. хона ремонт ва чизу чораш хати фурӯхта мешавад. бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. нархаш 1 344 000 сомонӣ, боз арзон мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Курхонтепа. 4 дар хона 2 сотиқ замин дорад. Срочна фурӯшӣ мебошад, назди ЖД вокзал қарор аст. Нархаш 125 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, кӯчаи Айнӣ 82. Дар ҳолати хуб қарор дорад, дар сеюм ошӯна ҷойгир аст, аз 2 ҳуҷра иборат, масоҳаташ 42 метри квадратиро ташкил медиҳад. назди поликлиникаи шаҳрӣ қарор аст. Нархаш бошад 250 000 сомонӣ. боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага бо масоҳати 33 метри квадратӣ дар 11-ум ошӯнаи бинои навастройка. хона беремон мебошад коробка. худи бино аз 14 ошӯна иборат мешавад. айни замон сохтмонаш рафтааст ва қарор аст дар гипразем. маркази савдо дар ошӯнаи якум мешавад. дар ҳар як подъезд 2 лифти замонавӣ. нархи хона 145 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар сеюм ошӯнаи бинои Советӣ. соҳибаш мегӯяд, ки углавой нест, 8-ум микрорайонда қарор дорад, ремонт дорад, чистый уютный двор. дар ҷои хуб қарор аст. Ориентир, круг 8, 12 ва клиникаи Синапс. нархи хона 240 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар цоколни этаж. цоколни этаж, кадоме надонад, ин таги якум ошӯнаи бинои навастройка мебошад. полуподвалаш мегӯянд, хеле майдача трезача дорад. соҳибаш мегӯяд, ки ҳамагӣ 10 қадам то садик ва мактаб, техпаспорт дорад. қарор аст дар 12-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. нархи хона 184 000 сомонӣ. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза набормон. раҳмати калон дӯстони азиз, ки моро то охира тамошо кардед. агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ё ин ки ягон корхона бошад, марҳамат ба рақамҳои барои реклама дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.